салому дуруд бинандагони азиз, мо имрӯз дар барнома оид ба яке аз масъалаҳои ҷолибе ки ҳамагон онро яъне агар интизорам гӯем хато намекунем, чунки имрӯз мо дар барнома оид ба асбобе сухан хоҳем кард ки асбоби мазкур асоситарин дар самти омӯзиши ҷирмҳои осмонӣ ба ҳисоб меравад. Яъне мавзӯи мо омӯзиши осмони ситоразор, яъне коинот, ин телескоп аст. Ва мо барномаеро ном гузоштем чӣ тавр телескопҳо кор мекунанд, назар ба фазо ва вақт. Яъне чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, телескопҳо асбобҳои нодире ба ҳисоб мераванд ки барои омӯзиши ҷирмҳои осмонӣ, яъне дар умум коинот пешбинӣ карда шудаанд. Ва аз таърихи астрономия ҳамагон медонанд ки аввалин телескоп соли 1609 аз тарафи Галилео Галилей сохта шуда буд ва аз ҳамон замон то ба имрӯз телескопҳо вобаста ба рушд ва инкишофи илм муосир гашта ва бо технологияҳои замонавӣ сохта шуда истодаанд. Ва телескопҳо ба мо имконият медиҳанд ки мо ба коинот назар афканем ва дарҳои навро ба коинот барои мутахассисони соҳаи астрономия ва астрофизика мекушоянд. Бале бинандагони азиз, телескопҳо ба мо имконият медиҳанд ки мо каме ҳам бошад ба гузаштаи худ назар афканем дар таҳқиқи ҷирмҳои осмонӣ. усулҳои асосии кори телескопҳо ки мо дар ин ҷо ба се қисмати асосӣ ҷудо намудем, ин ҷамъоварии нур аст. Якум ки нури бештар, тафсилоти бештар ба кормандони соҳа медиҳад, яъне андозаи линза ё оина нақши асосиро мебозад. чӣ тавре ки хуб медонем, линза ё оина ин асосан барои ҷамъоварии нур истифода бурда мешавад. Дуюм, фокусировкаи нур. Бале, нури ҷамъшуда барои эҷоди тафсири равшани объект ё ҷирм равона карда шудааст. Ва сеюм, ин калонкунӣ аст ки дилхоҳ телескоп вобаста ба иқтидори худ, яъне аз калонкунии он вобаста аст. Ва усули сеюми яъне кори телескопҳо ин калонкунӣ аст ки калонкунии андозаи кунҷӣ ба мо имконият медиҳад ки объектҳоро наздиктар ва муфассалтар бубинем. Ва ин усули корӣ танҳо усули ҷамъоварии нур, фокусировкаи нур ва калонкунии он ба ҳисоб рафта усули кори яъне асосии онро дар назар дорад. Ва мо танҳо ба усулҳои асосии он назар афканда аз чӣ гуна фаъолият кардани он дар барномаҳои оянда ба шумо шарҳ хоҳем дод. Телескопҳо асосан ду намуд мешаванд. Ин телескопҳои рефракторӣ, яъне линзагӣ ва телескопҳои рефлекторӣ. Мо айни ҳол дар слайди мазкур оид ба телескопҳои рефракторӣ, яъне линзагӣ сухан хоҳем кард ки қисмати асосии онро линза ташкил медиҳад. Линзаҳо барои эҷоди тасвир нур ҷамъ мекунанд ва тамаркуз мекунанд. Аввалин телескопе ки сохта шудааст аз тарафи Галилео Галилей, ин рефракторӣ ба ҳисоб меравад, яъне қисмати асосии онро линза ташкил медиҳад. Дилхоҳ асбобҳои астрономӣ бартарият ва камбудиҳои худро доранд. Телескопҳои рефракторӣ бошад, бартариятшон ин аз таҳрезии оддӣ будани онҳоро нишон медиҳад. Инчунин рӯшноии баланди тасвирро яъне ба даст оварда мешавад ва ин аст бартарияти телескопҳои рефракторӣ. Камбудиҳои асосии он ин абератсияи хроматикӣ буда, инчунин маҳдудиятҳои андозаи линза ба ҳисоб меравад. телескопҳои рефлекторӣ бошанд. Ин телескопҳо қисмати асосияшонро оина ташкил медиҳад ва барои ҷамъоварӣ ва тамаркузи нур истифода бурда мешаванд. телескопҳои яъне ҳам линзагӣ ва ҳам оинагӣ мақсади асосияшон ин ҷамъоварӣ ва тамаркузи нур аст. Аммо телескопҳои яъне оинагӣ аз линзагӣ фарқияти ҷиддӣ дорад, чунки якеашон таҳрезияш хеле оддӣ аст ва якеашон
тарҳисиаш душвортар аст. телескопи аввалине ки бо яъне оина сохта шудааст, ин телескопи Ньютон ба ҳисоб меравад. Бартарияти телескопи мазкур ин бе абератсияи хироматикӣ, инчунин имконияти эҷоди оинаҳои калон ба ҳисоб меравад. Яъне чӣ тавре ки мо гуфтем, дар телескопҳои линзагӣ сохти линзаҳои хело калон душворӣ ба вуҷуд меорад ва телескопҳои рефлекторӣ ё ин ки оинагӣ бошанд, яке аз бартарияташон бо сохтани оинаҳои хело калон ба ҳисоб меравад. Ва камбудие ки дар ин ҷо қайд карда шудааст, зарурати танзими дақиқӣ дар сохти оина ва ҳамеша дар ҳолати яъне танзим нигоҳ доштани фаъолияти телескопҳои оинавӣ ба ҳисоб меравад. Ва чӣ тавре ки аз слайди гузашта дидем, нисбат ба телескопҳои линзагӣ, телескопҳои оинагӣ ҳам аз рӯи бартарият ва ҳам аз рӯи камбудӣ фарқияти ҷиддӣ доранд. Инчунин ба ғайр аз телескопҳои рефракторӣ ва рефлекторӣ, намуди дигари телескопҳо низ мавҷуд ҳастанд ки онҳоро телескопҳои катадиоптрикӣ ном мебаранд. Ва ин телескопҳо чӣ гуна ҳастанд? чаро мо дар аввал гуфтем ки ду навъи телескопҳо ҳастанд, телескопҳои рефракторӣ ва рефлекторӣ, аммо айни замон мегӯем ки инчунин телескопҳое вуҷуд доранд ки онҳоро телескопҳои катадиоптрикӣ ном мебаранд. ин телескопҳо ҳам аз линза ва ҳам аз оина сохта шудаанд. Яъне ҳар ду телескопҳои оинагӣ ва линзагӣ дар якҷоя телескопҳои катадиоптрикӣ номгузорӣ карда шудааст. Яъне онҳо унсурҳои ҳарду намуди телескопҳоро муттаҳид мекунанд. Мисол, телескопи Шмидт Кассегрен мебошад. Бартарияти ин телескопҳо яъне компактӣ, хело ҷамъ карда шуда ба ҳисоб меравад ва онҳо инчунин яке аз бартариятҳои асосияшон ба даст овардани сифати хуби тасвир мебошад ва тасвирҳое ки телескопҳои мазкур ба даст меоранд, равшании хело баландро ба худ ҷамъ меоваранд. яке аз камбудиҳои асосии тарҳи мазкур ин мураккабияти онҳоро нишон медиҳад ки ба танзим ва нигоҳдории дақиқро талаб мекунад. Яъне телескопҳои мазкур ҳамеша бояд дар зери назорат ва танзими ҷиддӣ қарор дода шаванд. Аммо бартарияти онҳо ҳам аз телескопҳои оинагӣ ва ҳам телескопҳои линзагӣ хело зиёд аст. яке аз намуди дигари телескопҳо ин радиотелескопҳо мебошанд. Радиотелескопҳо асосан бо қабул намудани мавҷҳое ки аз кайҳон ба мо меоянд истифода бурда мешаванд. радиотелескопҳо яъне бо қабули радиомавҷҳо, яъне муайян кардани мавҷҳои радиоӣ аз кайҳон ки ба телескопҳои оптикӣ ноаёнанд. Яъне фаъолияти телескопҳои мазкур, чӣ тавре ки хуб медонем, бартарияти зиёд нисбат ба телескопҳои оинагӣ ё ин ки линзагиро дорад. Яъне агар ҳаво софу беғубор набошад, бо воситаи радиотелескопҳо мушоҳида кардан хело қулай аст. Аммо телескопҳои линзагӣ ва оинагӣ дар ҳавои номусоид кор ва фаъолият намекунанд. Яъне онҳо наметавонанд кайҳонро мушоҳида намоянд. Яъне дар умум ҷирмҳои осмониро мушоҳида кардан ғайриимкон аст. Ва яке аз бартариятҳои асосии радиотелескопҳо ин қабул намудани мавҷҳои радиогӣ аз кайҳон дар тамоми яъне вақти мушоҳидавӣ ба ҳисоб меравад. онҳо аз антеннаҳо иборат ҳастанд ки антеннаҳо ба шакли табақҳои калон ҳаст. чӣ тавре ки дар расм дида мешавад, онҳо шакли табақҳои калонро дошта мавҷҳои радиогиро ҷамъ менамоянд ва онҳоро ба қабулкунак равон мекунанд. ва дар ҳолати ба қабулкунак равон кардани мавҷҳо таҳлили мавҷҳои қабул карда шуда анҷом дода мешавад ки ин мавҷҳои радиогии ҷамъшуда барои ба даст овардани маълумот дар бораи объектҳоро таҳлил карда мешавад. Яъне ҳамаи мавҷҳое ки аз
коинот яъне кайҳон ба даст оварда мешавад бо воситаи радиотелескоп. Пас аз ба қабулкунак равон намудан онҳо дар таҳлил қарор дода шуда яъне тасвири объект сохта мешавад. дилхоҳ яъне дар тамоми давраҳои рушд ва инкишофи илм сохтани асбобҳои муосир ба даст омад ва айни замон ки илму техника яъне ҳамарӯза рушд ва инкишоф меёбад, телескопҳои муосир сохта мешаванд ва онҳо ба таҳқиқотҳое ки дар ин самт анҷом дода мешавад хело муфид мебошанд. айни замон телескопҳои муосир ҳам дар кайҳон ва ҳам дар замин мавҷуд ҳастанд ва таҳқиқотҳое ки телескопҳои мазкур анҷом медиҳанд ба ҳама самтҳои омӯзиши коинот равона карда шудааст ва яке аз самтҳои хуб яъне таҳқиқшаванда ва тез рушдкунанда ин мушоҳидаи экзосайёраҳо ва вартаҳои сиёҳ ба ҳисоб меравад. чӣ тавре ки мо дар барномаҳои гузашта оид ба телескопҳои кайҳонӣ сухан гуфтем ва дар барномаи алоҳида оид ба телескопи кайҳонии ҳабл ва телескопи кайҳонии ҷеймс веб яъне сухан гуфта будем ва дар барномаҳои қаблан ироа карда шуда оид ба телескопҳои заминӣ ки афзалияти хело зиёд доранд сухан гуфта будем ва чӣ тавре ки шумо хуб медонед, ҷумҳурии Тоҷикистон дорои 3 расадхонаи астрономӣ аст ва мушоҳидаҳо аз сатҳи замин гузаронда мешаванд ва дар расадхонаи астрономии Тоҷикистон 3 телескопҳои гуногун мавҷуд ҳастанд ва онҳо ҳамарӯза мушоҳидаҳои ҷирмҳои осмонӣ гузаронда мешавад ва телескопҳои мазкур асосан ба гурӯҳи телескопҳои оинагӣ шомил ҳастанд, яъне қисмати асосии онҳоро оина ташкил медиҳад ва мо ваъда медиҳем ки дар барномаҳои оянда маҳз телескопҳое ки дар расадхонаҳои астрономии Тоҷикистон мавҷуд ҳастанд ва бо истифода аз телескопҳои мазкур чӣ мушоҳидаҳои ҷирмҳои осмонӣ гузаронда мешавад барномаи махсус анҷом медиҳем ва ба шумо пешниҳод менамоем. чӣ тавре ки қайд намудам, яке аз телескопҳои хело машҳур ки аз соли 1990 ба мадор бароварда шуда то ба имрӯз фаъолияти худро бо муваффақ анҷом медиҳад, ин телескопи кайҳонии ҳабл мебошад ва маҳз оид ба телескопи мазкур барномаи муфассал ироа карда шуда буд ва ман имрӯз танҳо ба хотири фаъолияти телескопҳо ва усули кори онҳо, телескопҳои заминӣ ва кайҳонӣ, телескопи мазкур яъне ба монанди телескопи кайҳонии ҳабл ва телескопи кайҳонии ҷеймс веб маълумоти муфассал овардам. телескопи мазкур соли 1990 ба мадори замин бароварда шуда дар астрономия давраи навро кушод. асосан телескопи мазкур ба мушоҳидаи галактикаҳо ва экзосайёраҳо пешбинӣ карда шуда, аммо телескопи мазкур тамоми яъне самти омӯзиши ҷирмҳои осмонӣ яъне ҷирмҳое ки коиноти моро ташкил медиҳанд анҷом додааст ва бо воситаи телескопи мазкур маълумотҳои басо дақиқи астрономӣ дар ҳама самти омӯзиш, хоҳ омӯзиши ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ, хоҳ омӯзиши сайёраҳои системаи офтобӣ ва берун аз системаи офтобӣ ба монанди галактикаҳо, вартаҳои сиёҳ, экзосайёраҳо, инчунин квазарҳо, пулсарҳо маълумоти муфассал ба олимони соҳа дод. яке аз телескопҳои дигари кайҳонӣ ин телескопи ҷеймс веб мебошад ки телескопи мазкур соли 2021 барои дар нури инфрасурх омӯхтани коинот ба мадор бароварда шуд. самти асосии таҳқиқоти телескопи мазкур ин галактикаҳо яъне омӯзиши аввалин галактикаҳое ки пас аз таркиши бузург ба вуҷуд омаданд ба коиноти ибтидоӣ ки ба коиноти ибтидоӣ равшанӣ медиҳанд
инчунин объектҳоён ки ҷермҳо, ситораҳо, сайёраҳо ва дигар объектҳои кайҳонӣ бо тафсилоти бесобиқа мушоҳида намуданд ва натиҷаҳое ки пас аз ба мадор баровардани телескопи Ҷеймс Веб ба даст оварда шуд, назири худро надоранд ва телескопи мазкур бисёре аз падидаҳо ва ҳодисаҳои норавшани кайҳониро ба тамоми яъне ба ҷаҳониён ошно намуд ва ин натиҷаҳо рӯз ба рӯз афзоиш меёбанд. бинандагони азизи мо, яъне телескопҳо бо пешрафти илму техника рӯз ба рӯз, яъне ҳам иқтидори мушоҳидавиашон ва ҳам замонавӣ, яъне беҳтару беҳтараш сохта мешаванд ва телескопҳое ки дар оянда сохта мешаванд бо пешрафти илму техника аз рӯи тавоноӣ, яъне сохтани телескопҳои боз ҳам пурқудраттар ки ҳам дар рӯи замин мавҷуд ҳастанд ва ҳам дар фазои яъне назди заминӣ, яъне дар мадори назди заминӣ фаъолият мекунанд, сохта мешаванд. Инчунин технология, яъне кор карда баромадани технологияи нав аз ҷумла оптикаи адаптивӣ ва интерферометрия мебошад, ки бо рушди илму техника насби технологияи муосир ба телескопҳо ва мушоҳидаҳои басиқу дақиқи онҳо ба ҳисоб меравад. Инчунин ҳамаи сохтани ҳама намуди телескопҳои муосир дар оянда имконият медиҳад ки кашфиётҳои нав дар астрономия ва космология ки фаҳмиши моро дар бораи коинот васеъ мекунанд ба ҳисоб меравад. Яъне ҳар як телескопҳое ки вобаста ба рушди илму техника сохта мешавад, имконият медиҳад ки фазои коинот боз ҳам дақиқ омӯхта шавад. бинандагони азиз, чӣ тавре ки мо оид ба усули кори телескопҳо сухан гуфтем, ин маълумоти муфассал оид ба фаъолияти кори онҳо аст. мо дар барномаҳои оянда боз ҳам фарохтар чӣ гуна фаъолият мекунад ва қабулкунак чӣ гуна ҳаст ва технологияи муосире ки ба телескопҳо насб карда шудааст, барномаи муфассал анҷом медиҳем ва мо ваъда медиҳем ки дар барномаҳои оянда телескопҳое ки дар расадхонаҳои астрономии Тоҷикистон, ки дар Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон фаъолияти ҳамарӯзаро анҷом медиҳанд, муфассал барнома намоем ва ба шумо пешниҳод намоем. хуш бимонед бинандагони азиз, то барномаҳои оянда.